дар шаҳри Хуҷанд чорабинии профилактикии оташнишонии муҳофизат ҷараён дорад. мақсади он пешгирии ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар тамоми муассисаҳо ва манзилҳои истиқоматӣ аст. масъулини гурӯҳи назорати давлатии бехатарии сӯхтор бо сокинон ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монданд, ки печҳоро пеш аз истифода ба мутахассисон нишон диҳанд, то бехатарии он тасдиқ карда шавад. дар маҳаллаҳои 13, 12, 19, 34 ва кӯчаҳои Озодӣ, Чуқурак, кӯчаи Камоли Хуҷандӣ корҳои фаҳмондӣ ташкил дода гузаронида истодаем. гурӯҳи мутахассисон бо беш аз 5000 нафар сокинон ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронданд, то дар фасли сармо барои гарм нигоҳ доштани ҳуҷраи кориву манзили истиқоматӣ аз печҳои фарсудаи барқӣ истифода накунанд, яъне таҷҳизоти гармидиҳандаи корношоямро худсарона дуруст накунанд ва онро ҳатман аз дасти мутахассисон гузаронанд, то ҳолати ногаҳонии нохуши сӯхтор пешгирӣ гардад. таҷҳизотҳои барқии гармкунакии худро аз ташхиси ҳамин солона гузаронида кор фармоянд. симҳояш фарсуда мешавад, розеткаҳое ки пайваст менамоянд печҳои худро сӯхта нагрузка мешавад, яъне ки қувват меояд, аз ҳисоби ҳамон сӯхтор ба амал меояд. таҳлилҳои мутахассисони назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтор нишон медиҳад, ки дар шаҳри Хуҷанд ин ҳодисаи нохуш зиёд ба қайд гирифта шудааст. аз 44 ҳодисаи нохуши сӯхтор, ки то имрӯз дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд рух додааст, 36 адади он дар манзили истиқоматии сокинон ба амал омадааст. 3 ҳолати сӯхтор дар нақлиёти шахсии шаҳрвандон ва 4 адад иншооти хоҷагии халқро фаро гирифтааст. ҳамчунин 1 ҳолати сӯхтор дар иншооти давлатӣ рух додааст. дар соли 2022 44 адад ҳодисаҳои нохуши сӯхтор ба амал омада, сабабҳои асосии онҳо нодуруст ва вазн намудани ноқулои барқӣ, ба амал омадани ресурси кӯтоҳи ноқулои барқӣ, беназорат доштани таҷҳизотҳои барқӣ гармкунанда, оташбозии кӯдакона, кашидани сигор ва беназорат гузаштани оташи шакли кушод мебошад. дар соли 2021 мо 38 адад сӯхтор ба қайд гирифта шуда, аз соли 2021 сӯхтор нисбат ба 2022 6 адад зиёд гаштааст. ҳарчанд шумораи ҳодисаи нохуши сӯхтор зиёд аст, аммо хушбахтона бар асари он талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. ҳоло ки фасли сармо меояд, мутахассисон бо аҳолӣ баҳри бехатарӣ аз сӯхтор корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. мақсад пешгирӣ аз сӯхтор ва ҳифзи молу амвол аст. дар соли 2022 зарари ба меомадаи ҳодисаҳои нохуши сӯхтор 54,440 сомон 32 дирҳам ташкил медиҳад. ин нисбат ба соли 2021 қариб 25000 сомони зарари калон мебошад. асосан дар 2022 бо моддаи 256 як адад ба қайд гирифта шуда, қасдан оташ задан, яъне бо моддаи 255 як ададро ташкил медиҳад. новобаста аз корҳои фаҳмондадиҳӣ, сокинон имрӯз сандалии миллиро бо печҳои барқӣ истифода мекунанд, ки ин ҳолат тамоман ба қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор мутобиқат намекунад ва боиси сар задани ҳодисаи нохуш мегардад. аз ин рӯ муҳандисони гурӯҳи назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтор қатъиёна талаб мекунанд аз истифодаи сандалии худсохти барқӣ даст кашанд. гузориши Мафнӯшкурова, Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.